Аҷузкампир. Дар деҳаяки дурдасте кулбачае мавҷуд буд. Дар ин кулбача пиразане бо наберачаҳояш Моря ва Дуняҷон зиндагӣ мекард. Шабе хоби Моря набурд. Дар рӯи ҷогаҳаш дароз кашиду ногоҳ дид, ки дар кушода шуд ва зани мӯйдарозу жӯлидае ба хона даромад. Ин зани ғайриоддӣ Дуняҷонро аз катчааш гирифту гурехт. Моря ба худ омаду фарёд зад: «Бибиҷон, бибиҷон, хоҳарамро кампири бадҳайбате дуздида гирифта гурехт!» Ин зани бадсурат аҷузкампире буд, ки шабонгоҳон кӯдаконро аз гаҳвораҳояшон медуздид. Бибии Моря кампири бечора тамоми ҷойро кофт, аммо аз Дуняҷон нишоне набуд. Пиразани бечора аз ғам бемор шуд. Кораш фақат гирьяву нола буд. «Гирья накун, бибиҷон, ман хоҳаракамро ҷустанӣ меравам», гуфт Моря. Ва рӯзе Моря аз хона баромаду ба кофтукоби хоҳаракаш рафт. Рафт, рафту аз пешаш дарахти булути азиме баромад. Аҷабо, дарахти булут ду чашм дошт, чашмони сабзи зумуррадгун. Ногоҳ булут ба сухан даромад: «Духтарак, ба ман ёрӣ деҳ, миёнам дард мекунад, миёнбандатро ба миёни ман банд». Моря ҳамон замон тасмаи миёнашро кушоду ба миёни дарахт баст. Дарахт дар як он ба мӯйсафед, ҷини ҷангалӣ табдил ёфту гуфт: «Ту хеле меҳрубон ҳастӣ. Агар ягон хоҳиш дорӣ, бигӯ, иҷро мекунам». «Бобоҷон, хоҳарамро аҷиназан дуздид. Ба ман макони ӯро нишон деҳ, хоҳарамро ёбам», гуфт Моря. Мӯйсафед духтаракро ба пушторааш савор карду ба роҳ даромад. Онҳо ба лаби дарёе расиданд. Мӯйсафед ба кундае мубаддал шуд ва духтарак дар паси кунда пинҳон шуд. Пас аз лаҳзае оби гирдоб ранги тирае гирифту аз даруни об каллаи жӯлидамӯе пайдо шуд. Аз об аҷузкампир берун омад. Ҳашт кӯдаки аҷинасурат дар оғӯши ӯ хандаву бозӣ мекарданд. Аҷузкампир ба рӯи кунда нишасту ба кӯдакон буттамеваҳои талхи ёбоиро мехӯронд. «Акнун навбати ту», гуфт аҷина ва боз як кӯдаки дигарро аз бағалаш берун овард. «Дуняҷон!» Қариб буд, ки Моря фарёд кунад. «Бихӯр ин меваҳоро, аҷина мешавӣ, хушрӯ мешавӣ», мегуфт аҷузкампир. Ҳамин вақт кунда ба ҷунбиш омад ва аз пои аҷузкампир қапид. Аҷинабачаҳо ба доду фарёд даромаданд. Моря фурсатро ғанимат дониста, хоҳаракашро ба бағал гирифту ба сӯи хона гурехт. Аҷузкампир пояшро аз дасти кунда халос карду аз паси духтарак сур кард. Кулбачаашон намоён шуд. «Бибиҷон!» дод зад Моря. Ҳамин вақт хурӯс низ бонги субҳгоҳонро садо дод: «Қут-қут-қуддус! Торикӣ пароканда шав, ҷину аҷинаҳо нобуд шавед!» Ва аҷузкампир ба дуди сафеде мубаддал гашту нопадид шуд. Бибиҷон набираҳои ширинашро ба оғӯш кашиду Ашки шодӣ рехт. Дарахти булути пир ҳам бо шохҳои дарозаш қарсак мезаду шодӣ мекард.